Ассалому алейкум тамошобинон ва шунавандагони азиз. Имрӯз хостем дар бораи яке аз бемориҳои хавфноктарини рӯи замин ба шумо маълумот диҳем. Ҳар сол 28 июл дар бисёри давлатҳои ҷаҳон мубориза бар зидди бемории гепатит гузаронида мешавад. Сабаби дар ин рӯз ҷашн гирифтани он чунин аст, ки шифокори вируси гепатити Б-ро аниқ намуда ҷоизадори мукофоти Нобелӣ Самуэл Баррух дар ҳамин рӯз таваллуд шудааст. Он бори аввал бо ташаббуси ташкилоти байналхалқии мубориза бар зидди гепатит дар соли 2008 гузаронида шуд. соли 2011 ташкилоти умумиҷаҳонии нигаҳдории тандурустии санаи мазкурро ба тақвими худ дохил кард ва бо ҳамин восита рӯзи мубориза бар зидди гепатит ба мақоми худ соҳиб гардид. дар ин рӯз ташкилоти умумиҷаҳонии нигаҳдории тандурустӣ ба шифокорони давлатҳои гуногун ҳар хел суҳбатҳо гузаронида маслиҳатҳо медиҳанд. мувофиқи маълумоти ташкилоти умумиҷаҳонии нигаҳдории тандурустии гепатит дар миқёси ҷаҳон ба 2 миллиард одам зарар расонидааст. дар баъзе шаҳрҳо қисми зиёди аҳолӣ ба гепатити А, 10 қисми истиқоматкунандагони чунин шаҳрҳо ба вируси гепатитҳои Б ва С гирифтор шуданд. аслан зарар дидани бофтаҳои ҷигарро гепатит мегӯянд. хусусан вируси гепатит дар бофтаҳои ҷигар паҳн мешавад. гепатитҳое ки тавассути вируси гуногун зиёд шуданд ба ҳар роҳ метавонанд сироят намоянд ва туфайли он ба бемориҳои дигари хеле вазнини ҷигар мисли серроз ва саратон гирифтор шудан мумкин аст. аз гепатит бо ду роҳ худро метавон ҳимоя намуд. якум, бо риоя намудан ба қоидаҳо, хусусан ҳангоми хунгузаронӣ хеле бояд эҳтиёткор буд. дуюм, метавон эм кард. ҳар дуи ҳамин усулҳо пеши роҳи зарар дидан ва гирифтор шудан ба бемории гепатитро мегиранд. барои пешгирии гепатит риояи чунин қоидаҳои оддӣ тавсия карда мешавад. дар баробари риояи қоидаҳои гигиенӣ баъд аз муомила бо гул ва одамон дастҳоро шустан муҳим аст. ҳангоми истифода аз маникюр толори зебоӣ ба қоидаҳои санитарӣ бояд риоя кард. мунтазам бояд таҳлилҳои хунро гузаронид. аз нӯшокиҳои спиртӣ ва сигоркашӣ бояд даст кашид. иммунитетро бояд мустаҳкам намуд. витамин ва комплексҳои минералӣ бояд қабул кард. бо варзиш мунтазам машғул шуд. дар ҳавои тоза сайр намудан. ҳавои хонаро бояд доимо тоза нигоҳ доштанд. мутахассисон барои бемории гирифтори гепатит дастури парҳезиро тавсия менамоянд. хусусан аз ратсиони бемор маҳсулотҳои зеринро берун намудан мумкин аст, ки бемор ин маҳсулотҳоро истеъмол накунад. таомҳо ва зиравории талх, маҳсулоти дудӣ ва намаккарда, сабзавоте ки равғанҳои эфири зиёд дорад, нӯшокиҳои сард ва яхмоз, намудҳои серавғани гӯшт ва моҳӣ, гӯшти паррандаҳое ки дар об шино мекунанд, таомҳое ки дар таркиби холестерини баланд доранд ва дигар маҳсулотҳое ки тавсия карда мешавад инҳоянд. бояд ки бемор ин маҳсулотҳоро истеъмол намояд. маҳсулотҳои ширӣ, равғани соя, зайтун ва растанӣ, сафеди тухми мурғ, намудҳои камравғани гӯшт ва моҳӣ. маҳсулотро бояд дар буғ тайёр намуд, чунки дар ин ҳолат моддаҳои фоиданок ва миқдори максималӣ нигоҳ дошта мешавад. ратсиони ҳаррӯза бояд 3500 килокалория, 100 грамм оқсил, 100 грамм равған, 450 грамм углевод бошад. ин буд каме маълумот дар бораи гепатит, яъне бемории вазнинтарин ва проблемаи ҷаҳони имрӯза мебошад. ба канали мо обуна шавед, ба видео лайк монед, дӯстони худро ҳатман ба ин канал даъват намоед. ҳамеша сарбаланду саодатманд ва саломат бошед. худованд нигаҳбонатон бошад.